дар тамоми риштаҳои варзишӣ сол ба сол тағйиру иловаҳо ворид карда мешаванд ва нафарони марбутаи соҳаи варзиш бояд аз он огоҳ бошанд. Ба ҳамин хотир Федератсияи ҷудои кишвар семинари омӯзишӣ анҷом дод. дар шаҳри Душанбе семинари омӯзишӣ барои варзишгарон, мураббиён ва доварони риштаи ҷудо ташкил ва баргузор гардид. Ин семинар бо ташаббуси Федератсияи ҷудои кишвар доир шуда, дар он охирин таҳлили иловаҳо ва қонуну қоидаҳои мусобиқаҳои варзишӣ дар заминаҳои доварӣ, рақобатҳои ҷудо ва нозукиҳо ва тавсияҳои лозим барои ҷудокорону мураббиён барои иштирокчиёни семинар пешниҳод гардид. Семинар ба таври интерактивӣ ҷараён гирифта, бо истифода аз видеонаворҳо ҳар амали варзишгар, довар ва мураббӣ мавриди баррасӣ ва таҳлили ҳозирин гардид. Мавод ва дастуруламалҳои мавриди баррасӣ бошад аз ҷониби Федератсияи байналмилалии ҷудо барои Федератсияи ҷудои кишварамон дастрас гардидааст. мусобиқотҳое ки ду солае ки пеш гузаштаранд, яъне ки аз соли 2018 то ин ҷониба ҳамон ҳолатҳое ки бобати бисёр баҳсу музокира мешаванд байни мураббиё ёки мухлисон ёки ҳамон доварон, ҳамон таҳлили ҳамонро аз Федератсияи умумиҷаҳонӣ ин чизоро мо дастрас кардем ва ҳамин дастурамалро барои мураббиёни Тоҷикистон, яъне ки ҳам мураббиён ҳам доварони Тоҷикистон пешниҳод карда истодем. дар семинари мазкур мутахассисон аз тамоми нуқоти кишвар иштирок дошта, бо охирин навигариҳои риштаи ҷудо ҳам дар бахши доварӣ ва баҳодиҳӣ ва низ дар хусуси масоили баҳснок ошно шуданд. Федератсияи ҷудои кишвар талош дорад бо сайқал додани дониш ва малакаи ҷудокорон ва мураббиёни доварони риштаи ҷудо сатҳу сифати баргузории мусобиқот дар дохилро беҳтар карда, заминаи пирӯзиҳои ҷудокорони тоҷикро низ дар хориҷ аз кишвар бештар намояд.